муштарии даъватшаванда ҷавоб намедиҳад. шумо метавонед баъди сигнал паёми худро боқӣ гузоред. Сабаби серхи чишмон, сабаби гирияҳом, сабаби қадарном, сабаби мисраҳом. Фирдавсам шинохтем рӯи ошиқи чашмотон, фирдавса чашсиҳо гуфтаам ачи май даст додам ному салмон беинсоф ҷавоним зери под намондам зурум омад дарди дурид бад навиштаму хондам ту чашсиҳои мабади данём орзуву ҳавасом эмайда чам сабзинам ба зебам нафасом бадайта пардаи сарх интихоби чашмом ранги кандагӣ талхи машом ашки шурбари рум рӯзои якхела шабои якранг фуркада дуруни бела бепадараш нарехтам барот гирён накардам болои дил по тамони беинсоф хаб накардам чанд қиҷоқ чанд тира диди неке бо намондак дилам дарда деш накард силам молия масирам аввал афсус бад ёдаш ба хайр кия вақто ҳаваси мора мардум мехӯрдан сарам рӯи зонувот бид навозиш мекай муҳома эхадо баргардон ёд кардам у рӯзома у бандат беимона ё алота бихирама агар да ҳазор мисраи дигар хонуму намефаҳма у бепадар касофат нали танфурӯш у хотили ишқ орзуомо наҳама шаккаш садхаи чашмои сиёд киштима хай бас кыяка дига чӣ мехоҳӣ ай маҳар шав гирён мастамаку хотирота бар ба худо шаво хода чашм намия хору хазон дили дардмандо чашак мишқамия сартем вақто баст нест олиам дилет хунак нашид мон ба дарди худам марам басир хела азоб кашид мара дардат хаста накард яке хаста нашай ай худат мондум ай дар тамону мохибат чӣ мешавад ба худо ки марозиям дамчи азобам додангир монаар шав дард кашам ато ба азур дамгир бало паси гиряҳом аҳамият нате овоз ма бало паси ҷони ҷавонем ки да азобай наги дардой додата ки уже ма доодатай тера азобот чиринай дардат ма дароатай дехасам бош марози мон ба умре дорам сӯзам мон монанди чашмакои сиёд сиёд шава рӯзам соли сеимам гузашт ома дардат ба ниқ нашид и қадар мисрои эфирик бари ту бахшид соли сеим гузашт дӯстдорим зарае кам нашид соли сеим гузашт ба дуду белат грам нашид сарат саломат ба зебо миқа сухтанон саднобид